Э, пешхизмат. Лабай, лабай, акаҷон. Биё, биё инҷа. Э, пеши миш канаймад, ака? Не, охи, мурде, ман нигоҳ кардам. Бахшиш, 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 апаҷон, акаҷон, ина, ина меню. Чизе ки дар кора, беғарзи инами қабарғаву инами табака, дига ҳамаи чи инаи бадагиёш ҳаст, акаҷон. Акаҷон, ҳамин мада як шашлики фарши биёред, тамом. Шумо биги гап. Ай, нӯшокиё чи о? Як добрый сок биёред, тамом. Хоб, шашлика? Шашлики чи хеле биён гуфти, фарши? Фарши, фарши. Шумо да чи, апаҷон? Чӣ дорен, акаҷон? Мо дорем ана тандир кабоб, ана дорем шашлик, шашлик намеёрем, намеёрем шумо да. Манту дорем, самбуса дорем, лагман. Ҳеч нафорид ма. Охи, я чи бугу, охи? Мафоридан ма. Шумо да наёрем агана чи? Ягон чиз. А, я чи дига дар меню навиштагӣ нестем, дар холодильник свежий истодаги. Зубони гов дорем. Мехӯрем, меёрем зубони гов. Чи ай? Гӯш ка, ака, ту чӣ фикр кардӣ, ки чизе ки дар даҳани гов буд, бо ма дар даҳани худам мемондам? Ман ҳаргиз ин корро намекунам, фаҳмидӣ? Бахшиш, хай, апаҷон, чизе ки буд, пурсидед, ман ҳамонро гуфтам, бахшиш. Агар ки нахоҳем, зубони гов меёрем. Тухми ҷӯшондагӣ дорен? Тухми ҷӯшондагӣ дорем, апаҷон. Тухми ҷӯшондагӣ биёрен мада. Майлиш, апа. Э, гӯш ки мара, нав ту нагуфтӣ, ки ман забони гова дар даҳам намезанам, ӯ ай даҳаи гов омадагиай, ман хеле гуфтӣ, ту фикр намекунӣ, ки и тих дар куҷо буду, ай куҷо баромад, ҳа? Варзо бадара ҳавои, варзо бадара, варзо бадара ҳавои, варзо бадара, дастмоли нигор шавум, ки обум бибара, дастмоли нигор шавум, ки обум бибара, обум бибара, пешаки ёрум бибара, сар дар бағалуш монам, ки хобум бибара. 29, 39, 49, 59, 69, яба, 79, 99, 30. Хай, одаи машқида, охи, одаи машқида. О, ака! А. Э, ака, бе, бе, гап дорум та, як дақ, ака, бе, як дақиқа. Ассалому алайкум, чӣ ака? Сози. Сози, саломатиё, назар. Мешарам. Чо кади, ака? Намебинӣ, а? Ҳами айсар то шава ман ҳезум мекашум, ҳезум мебиёрам, кору бори ҳавлиро мекунам, ту боша айсар то шава ховӣ. Э, хов набудам, ака, мардак бори машқ кадеса будам. Оба! Ҳамиам машқ, ҳами ҳезума каш, ҳезума бар, ҳезума биёр, машқ мешавад. Акаҷон, мегӯянд, ки то вақте ака дорӣ, кала поча дорӣ. Мегап дунёро бурди. Ака, мардак бори, хай, худо дасти дилим пура, охи ҳама ҳам корро мекунӣ ку. Ирӯз пага соҳиби се фарзанд меши, аҳ, ба ақл нашидида. Э, ака, ака, сета не, ин иш дугони кай, чорта. Барои кор кудан дар кора. Тамом, акаҷон, хай, кор мекунем. Мегӯянд ку, ака, ака дорӣ, кала поча дорӣ. Ака, ака меёзиража кадесе, бо мо фахр мекунем, ки ака дорем, дилмо пурай. Мегӯянд, аки калонӣ ба ҷои падарая. Бале, гӯш ка, акаҷон, ҳами гап байни химон, ҳами занда чӣ туфа кунӣ, хурсанд меша? Масалан, чӣ хел дилша ёвем ҳамира? Бо хай, шумо таҷриба доред, мефаҳмонде. Э, бачаи, ирӯз пага туйта 7 сол меша, нав ба занта туфа мекуна, э, равед. Э, не, не, ака, бест ҳо, барои зан ман неохе, як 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 рӯз дакаричнам, як рӯз. Ами коро намонда. Гап байни химонда, ака, ҳеч калам фаҳма бу. Барои арӯс, ака, медони арӯса чӣ туфа кунад? Ҳами тилловорӣ, ҳами арӯс маъно да ба тилловорӣ дилиш ҳами ёве, ё сипичкаи тилло, ё гарданбанд сипичкаи тилло, ё ҳама зур, ҳами хоҳӣ, ки дили арӯс сахт ба даст бигирӣ, ҳами тен шавам, як чалаи тилло мегирӣ. Чалаи тилло? Як чалаи тилло. Ҳами чалаш ба фикр назан. Ҳам чала, ҳама зур чала. Ака, ҳазор раҳмат, мардак боре ку, хай, ҳами хида дигай да, мардак боре, ака. Ман намештам, ту чӣ кор мекардӣ? Бовар ка, ака, мардак боре, акаҷонам, дилу ҷонам, бинид нур дода, ака. Ака, ҳамин насиб боша, кор буд шава ку, хидадам як чала мегирем, меёрам. Э, чала не, чаларо да арӯс ба мад, як горилла биёр, ки мондагион бруя. Горилла? Горилла, грил не, горилла. Горилла қимата яку даҳ сум, компот намеша, подвал да ҳаст. Вай, компотро зимистон да мехӯрам. Чи да, тамом, як горилла. Хай. Тамом, ака, хай. Ки бара ай кор монд, хай. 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 Ана, иш барои Зарина, иш барои Мафтуна, иш барои Дилафрӯз, иш барои Рухшона, ана иш барои Зебо. Опа, нағз, нағз. Ана иш ба фикрам маъқулшон мешуда, ана иш маъқул шава, шед, тамом. Ҳа, мардак. Чӣ хеле, занак, созӣ? И чалора барои кира гирифтӣ? И чалора, и чалора мегӯям, ҳа, и чалора барои хита гирифтум, занакҷон. 8 моҳ пас зодрӯз дорӣ ку, ама гуфтум ки тӯҳфа барои зодрӯзат. Дига тӯҳфа кардам, занакҷон, барои шумо. Ҳамаша ба мара харидӣ? Дига барои кира мегирам? Барои хита гирифтам. Аниқ? Аниқ. О. Ҳа. О. Ҳамаша гирифта, ишам гирифтам, чорта, панҷта. Ҳамаша ба мара харидӣ? Ҳа, ҳамаша, ҳо, барои хита харидам. Аниқ? Аниқ, аниқ, занакҷон. Ба чӣ беқа кам? Мардакҷон, э вой, дарини дили ман қазиқе ҳаста ки. О, чӣ зиқ меши? Ҳама якум бора 20 бошид мерам, меома. Охам. Та ҳамин фарзандоро хушрӯ нигоҳ кун. Ман ҳамин расидам, дар пул мегирам, роҳӣ мекунам, пули банк бите. Охе, мардакҷон, фаҳмидим, мере аҳ, занг мо намезанӣ, ақаллан мара занг намезанӣ, намепурсӣ. Занг бизан, ақаллан ҳам гудакакора бипурс. Шит, тамом. Ман ай сипас дами як ҳафта пас шумо Э, занг занг ҳамтарӣ мегӯй, мегирам. Зангм намезанӣ. Ши, ши, занаҷон, гапа кам кун. 20 минут пас мепара, дер мекунам аз самолётам. Майли, хай. Майли, Мардак. Хай. Рӯи сафед, майли, хай. Як одами ёфт намешавад, ки ҳамин документа роҳӣ кунам Москвае. Ой, и анами акам ба фикру меравастам, ка дорад асида. Салом алейкум, акаҷон. Алейкум ассалом. Нағзи, акаҷон, саломатиёт хубай, тинҷи, аҳволот хубай? Раҳмат. Хай, худоҷон, нағз бошӣ. Ба фикрам ки Москва рафтеси, акаҷон, ҳамин документа мебурден, ай дастат мегиран, ака. Ба ҷони дил мебурдуму, не ки бурда наметонам. О, барои чӣ? О, ман дар нист мирам, мефуром.